кишоварзони ҷамоати деҳоти нури вахши ноҳияи Дӯстӣ дар кишт ва парвариши маҳсулоти полезӣ таҷрибаи хеле зиёд доранд. ҳамасола кишоварзони ҷамоати деҳоти мазкур фаровонии бозорҳои истеъмолии мамлакатро бо ин гуна маҳсулот таъмин менамоянд. тибқи иттилоъ ин мавсим дар ҷамоати деҳоти нури вахш дар масоҳати 450 гектар кишти тарбуз ва ҳандалак гузаронда шудааст. имрӯзҳо ҷамъоварии ҳосили тарбузу ҳандалак бо маром идома дошта, ҳамарӯза соҳибкорону тоҷирон аз сари замин маҳсулоти аҳли заҳматро хайдорӣ карда пешниҳоди бозорҳои мамлакат намуда истодаанд. кишоварзони ҷамоати деҳоти нури вахши ноҳияи Дӯстӣ дар кишту парвариши полезӣ барвақтӣ таҷрибаи хуб дошта, ҳамасола аввалин шуда ин номгӯи маҳсулотро ба бозори истеъмолии шаҳру ноҳияҳои мамлакат пешниҳод ва ҳамзамон содироти онро ба хориҷи кишвар низ ба роҳ мемонанд. имсол дар деҳоти мазкур мувофиқи дурнамо дар масоҳати беш аз 400 гектар кишти полезӣ гузаронида шуда, имрӯзҳо ҷамъоварии ҳосили он бо маром идома дорад. имсол 450 гектар кишоварзони ҷамоат кишти полезӣ гузаронда шид. аз ин ҷумла лаблаби сурх, карам, картошкаи барвақтина клёнка, пиёз, ҳандалак, тарбуз содирот шуда истодааст. ин ҳамин рӯза то 1000 тоннаро мо расонем содирота. Федератсияи Россия, Новосибирский, Челябинский мо 500 тонна лаблаби сурхи карам, кадучаи сафед аллакай содирот кардем. кишоварзону хоҷагидорони ҷамоати деҳоти нури вахш изҳор медоранд ки бо мусоид омадани боду ҳавои имсола ва дар натиҷаи риояи коркарди агротехникаи кишту парвариши маҳсулот ҳосилнокии полезӣ нисбат ба солҳои қаблӣ беҳтар мебошад. пешбурди кори хоҷагидорӣ аз масъулияти баланди ҳар як деҳқон вобастагӣ зиёд дошта, дар натиҷаи меҳнати софдилона метавон ба дастовардҳои арзанда ноил гашт. ҳамин аст ки муддати як моҳи охир аҳли заҳмати ноҳияи Дӯстӣ ба ҷамъоварии маҳсулоти полезӣ ва гуфта мешавад ки талаботи мардом алал хусус таваҷҷӯҳи тоҷирони дохилу хориҷ ба ин навъи маҳсулоти полезӣ ки дар минтақаи бохтари вилояти Хатлон бештар парвариш карда мешавад равона гардидааст ва ин аст ки бо ҷалби зиёди коргарони мавсимӣ маҳсули дасти деҳқонро аз сари замин бо нархи дастрас харидорӣ карда ба фурӯш мебароранд. кишоварзони меҳнатқарини ноҳияи Дӯстӣ ҳамасола бо истифода аз таҷрибаи навъҳои пешпазак ва ба бемориҳо тобовар ҳандалакро интихоб ва кишт менамоянд. ҳандалак аз ҷинси харбуза буда, вале нисбатан хурд ва пешпазак мебошад. ҳандалак таъми ширин дошта ниҳоят хушбӯй мешавад. тибқи иттилоъ имсол дар ноҳияи Дӯстӣ дар масоҳати беш аз 900 гектар тарбузу харбуза ва ҳандалак кишт шудааст ки аз ин шумора 495 гектарашро ҳандалаку харбузаи навъҳои пешпазак ташкил медиҳад. тибқи иттилоъ аз ҳудуди ноҳияи Дӯстӣ то имрӯз ҳазорҳо тонна маҳсулоти полезӣ ҷамъоварӣ гардида ба бозорҳои кишвар ва берун аз он бароварда шудааст. мавриди зикр аст ки кишоварзони ноҳияи Дӯстӣ бо истифода аз обу замини зархез, таҷрибаи бои худ дар самти кишоварзӣ, интихоби тухмиҳои ба минтақа мутобиқ ва дуруст ба роҳ мондани корҳои агротехникӣ дар ин айём барои фаровонии бозори истеъмолии сокинони кишвар бо маҳсулоти тару тоза саҳм мегузоранд. бо ташаббуси мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Дӯстӣ дар шафати роҳи асосии ҷамоати деҳоти нури вахш бозори мавсимӣ ташкил гардида, давоми рӯз ва ҳар шабонгоҳ соҳибкорону тоҷирон маҳсулоти хоҷагидоронро бо нархҳои дастрас харидорӣ карда ба дигар шаҳру ноҳияҳои кишвар ва ҳатто берун аз мамлакат содирот менамоянд. ба иттилои масъулин, ҳамарӯза аз ин бозор беш аз садҳо тонна маҳсулоти полезӣ ба фурӯш меравад ки он боиси ҳавасмандии деҳқонон ва боз ҳам беҳтар шудани сатҳи рӯзгори онҳо мегардад. худойдоди Раҷаб, Абдурозиқи Раҳмон, Манӯчери Умар барои барномаи ахбор.